салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусулмон. Бародари азиз, бо дастгирии шумо хоҳаре ки мақсад дина монда бемша гум шуда гуфта, хоҳар соат намедонам 4 буд ё 3 буд дар ютуб мондемша то соати 10 ана хоҳара шаҳри Москва пайдо шуд, ёфтанша. ана бисёриё дар комментарий нависанд чи ба гум шид, бали шавҳар дошт, хоҳар шавҳар дошт, ҳакнами проблемаҳои зиндагӣ хечон қад чи буд набуд. хоҳара ёфтанд, мақсад хоҳар соҳ саломат ёфтанша ки далшиш мо дар кор нест, чи хеле ёфтанд, дар ки ҷо буд, чи набуд, сами главни аймо ёфтан буд. усуш зиндагӣ увай чӣ кор мекунанд намекунанд, далшиш ки уво медонанд. бародари азиз, фақат дар ҳаққи хоҳар дуо кунед. баъдан бародари азиз, дар ҳаққи ҳамаи мо дуо кунед ки худованд ҳар яки мо ҳастем, дар ки ҷое ки бошем, дар худованд дар раҳи рост ҳидоятмон кунад. ана баъдан чӣ гуфтанем бародари азиз, номере ки дар поён мебинед, номераи авиакассамон бародаро занг бизанед, билето ҳаст, фақат имконият бошад дар WhatsApp занг бизанед. баъдан бародари азиз, як чиз дигае ки бисёртар занг мезанед, мақсад тами рӯбару занг бизанед, наметонем ки одаме ки билет конкретни дар ку харидан 10 бор давай медара наметона бихара. банохо бародари азиз, кадомда билет дар кора илтимос ҳамо бародаро занг бизананд. хоҳиш мекунам аз шумо бародари азиз, чанд қай метонед видеоро паҳн кунед, лайк монед ва поделиться кунед да ҳама бародаро, то буфаҳманд ки ин хоҳаракмон мақсад ёфт шуда, кизи ка суратша намемонем, хоҳарак пайдо шуда. ана баъдан дар охири гуфтанем бародари азиз, дар ҳақмон дуо кунед бародари азиз, ҳар ки ҷое бошед набошед, ҳама вақт дуогӯи ҳамдигар бошед. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.